алайкум тамошобинони азиз, барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия Наргиси Абдураҳмон. 1 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ, ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногуни истеҳсолию хизматрасонӣ ва мулоқот бо фаъолону сокинон ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи муваққатии ноҳия меҳмони олиқадр президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, раиси ноҳияи Данғара Исломиддин Раҳмон, фаъолон ва аҳли фарҳангу ҷавонон бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол намуданд. 1 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ, ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногуни истеҳсолию хизматрасонӣ ва мулоқот бо фаъолону сокинон ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи муваққатии ноҳия меҳмони олиқадр президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, раиси ноҳияи Данғара Исломиддин Раҳмон, фаъолон ва аҳли фарҳангу ҷавонон бо самимияти беандоза ва рӯҳияи болида истиқбол намуданд. Тоҷикистон шуд гулистон, аз ту талошу заҳматат, хонаи тоҷик мунаввар, از تو و از حیمتت با داریم افتخار ای پیشوای محترم، از جبینت گشته روشن آسمانی کشورم. خوش آمده پیشوای معظم ملت. شب شکرانه باید کردن از لطفی خدا. پیشوای میرتم پرسی اگر چون آمده، از سعادت از میانی آتش و خون آمده، بعد دوست و صفا بر خلق خود آورده است، بعد از زمان بگویی چون فریدون آمده. پیشوای میرتم پرسی اگر چون آمده، از سعادت از میانی آتش و خون آمده، بعد
1 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи накод дар рӯзи дониш ва дар 3 сол бинои донишгоҳи давлатии тибби Хатлон дар ноҳияи Данғараро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо омӯзгорону донишҷӯён ва аҳли маорифи мамлакат мулоқот намуданд. 1 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи накуд дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар бинои донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғараро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо омӯзгорону донишҷӯён ва аҳли маорифи мамлакат мулоқот намуданд. нахуст роҳбари давлат аз шароити фароҳам гардида дар ин донишгоҳ боздид ба амал оварда омӯзгорон ва донишҷӯёнро вобаста ба рушди илму маориф ва дуруст истифода шудани имкониятҳо ҳидоят намуданд. донишгоҳ дорои тамоми шароити муосири кору таҳсил буда барои таҳсили донишҷӯён синфхонаҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз бо воситаҳои замонавии таълим сохта шуданд. сипас дар толори калони ин донишгоҳи навбунёд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ намуда сарвари давлат ҳамаи устодону донишҷӯён ва аҳли маорифи кишварро бо фарорасии соли нави таҳсил ва рӯзи дониш ки бо дарси сулҳ оғоз мегардад самимона табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид ки дар Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо рӯзи 1 сентябр ҳамчун саҳнаи гиромидошти илму дониш ва маърифату маънавиёт таҷлил мегардад ки гувоҳии равшани таваҷҷӯҳи доимӣ ва хосаи ҳукумати мамлакат ба соҳаи илму маориф мебошад. аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба хотири рушди илму маориф тамоми захираву имкониятҳоро равона кардааст ва ин тадбир минбаъд низ бо маром идома меёбад. ба андешаи президенти мамлакат ояндаи миллат ва фардои давлат ба наслҳои ватандӯсту ватанпараст бо нангу номус дорои ҳисси баланди миллӣ соҳиб маърифату донишманд забондон дорои ҷаҳонбинии васеъ меъморону муҳандисон ихтироъкорону навоварон дигар ихтисосҳои замонавӣ ва касбу ҳунарҳои муосир вобастагии мустақим дорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки мардуми тоҷик маҳз бо шарофати истиқлолу озодӣ ва заҳмати содиқонаи халқ ба чунин дастовардҳо ноил гардид. таъкид гардид ки дар даврони соҳибистиқлолӣ барои таъмин намудани рушди соҳаи маориф даҳо барномаи давлатӣ қабулу амалӣ карда шуда ҳукумати мамлакат маблағгузориро барои рушди ин бахш сол ба сол афзоиш дода истодааст. дар охири суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми устодону омӯзгорон хонандагону донишҷӯён ва ҳамаи кормандони соҳаи маорифро бори дигар ба ифтихори рӯзи дониш самимона табрик гуфтанд. тамошобинони азиз, инҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба поён мерасад. хайр, саломат бошед.